Мардум, салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Фаромӯш накунед, ирӯз рӯзи охирони аксияи Қуртобай, ирӯз ҷумъа, то бега то соати 10-11 шава аксияи Қуртоб тамом меша. бо Қуртоб мебуро нархи пешинаи худаш да ҳозир 250 сум 340 сум мешава. хулоса нигоҳ кунем, бародарои азиз. менюи моро бисёри бародаро дар комментариё нависондаистанд ки Исмоил менюто як бор нишонте. менюи мо да бародаро шӯрбо, манту, лағман, ош, қуртоби бегӯшт, қуртоби ба гӯшт, хоб даист боша фатиршӯрбоай, казанкабобай, моҳиай, самбусай, ношкиай, шашлик, чанд намуд шашликай, баъд оштупа астай бародарои азиз, оштупай. оштупара бисёриётон надонен, агар отала мегӯянд. хулоса бародарои азиз, адресҳои мо Санкт-Петербург, метро Приморский, Железноводский 68. кадоме дар шаҳри Санкт-Петербурге марҳамат кунем биёен аксияро дайро кунем.